ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роҳӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкашро мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техникаҳо, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, барои шумо метавонед ки сурат маълумота дар WhatsApp карамда роҳӣ кунем. Дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор аз куҷо хона, замин, квартира роҳӣ кардан ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, хонаҳо фақат срочна фурӯшӣ ҳастанд, ки бо нархҳои арзон. хонаи фурӯшӣ ҳаст аз территорияи шаҳри Душанбе, территорияи Варзо, территорияи Фархор, ноҳияи Рӯдакӣ, тарафҳои Мошинбозор, дӯстони азиз, пеши Мошинбозор, тарафҳои Ёвон, тарафҳои шаҳри Турсунзода, тарафҳои шаҳри Ваҳдат, шаҳри Бухта, шаҳри Ҳисор, шаҳри Кӯлоб, Ҳамадонӣ ва тарафҳои Хӯросон. аз ҷое ки ман номбар кардам ноҳияҳо шаҳрро, ҳамҷо уже хона роҳӣ кардагӣ ҳастанд ва дӯстони азиз пешкашро мекунем. хоб ҳар як кадом бошад номерошро мемонем, кадоми шумо ки маъқул аст метавонед ки занг занед, хачон суҳбат кунем. ва дӯстони азиз, нагуфтанам шумо агарам хали хона, замин, квартира чизе барои фурӯшӣ бошад, сурат маълумот дар WhatsApp роҳӣ кунед. курси имза бошад 111 сом 17 дирҳам. наварасад мегӯям марамад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Россия ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо тавсия метиҳем грузоперевозка Акаи Нозима. ин ака уже таҷрибаи чанд солаи корӣ доранд, ки борои шуморо аз территорияи Москва, территорияи метро Котлини қабул карда ба самти Тоҷикистон мебарад. агар ки борои шумо 800 кило боло бошад, яъне ки худашон омада аяму ҷои кортон, аяму ҷои мақсад хонатон гирифта, худашон ҳисоб карда қабул карда ва ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, дӯстони азиз, Вахш, Турсунзода, Ёвон, Бухта, Рӯдакӣ, Ваҳдат, тарафҳо оварда мерасонанд. дӯстони азиз, обшим ба территорияи Тоҷикистон ба бисёр ҷошон оварда мақсад ки мерасонанд. Калхозобод, Хумсангири, Кӯлобу, Московский, ин тарафҳои Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар ҳама тараф оварда мерасонанд. дӯстони азиз, нархҳои килош айди компанияҳо мақсади камтара фарқ мекунанд. бо шумо айноми канали мо гап занем. грузоперевозка Акаи Нозим аз территорияи Москва ба самти Тоҷикистон. барои ба шумо тавсия метиҳем, дар ин рақамҳо шумо занг занед, нависед, ҳамаашро ба шумо фаҳмода метиҳам. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастед дӯстон, срочнаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, поини Корвон, пеши терминал. дӯстони азиз, пости Чимтепа. дӯстони азиз, 2 сотиқ замин маслиҳат дорад, ки 4 хона кардагӣ ҳастад, ки якта ошхона, якта калидори калон, 2 дигар ҳоҷатхона. дӯстони азиз, якта беруна ва якта даруна. ба ният дуруст дӯстони азиз, хона мегӯяд бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, хона мегӯяд аз роҳи калон мегӯяд 100-150 метр мегӯяд дурунтар. маршруткаҳои 5, 41, 42, 52, 56 ва 88 мегзаранд. автобусҳои 1, 2, 43, 55, 28, 27 мегзарад. дӯстони азиз, хона мегӯяд бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, мақсад ки антеннаҳои база, спутникҳои дарчи, хоб пеши хона мегӯяд масҷид, супермаркет, аптека, заправка ҳастад ва инчунин ремонтҳои замонавӣ. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ва ҳуҷҷатҳош 100%. нархи хона мегӯяд 630 000 сомонӣ ҳастад. нархи ахиронша мегӯяд дигар арзон намешавад. нархи ҳамин хона 630 000 сомон, нархи ахирша ҳамин хел соҳибшон нависааст. ҷош ҷои нағз мегӯяд, омода аз пеш бинем. рақамҳои дастӣ ва рақамҳои WhatsApp-шо шахсоне ки мехаред, ягон маълумот хоҳед, агар оиди ҳамин хона фаҳмидам, шумо занг занед, ҳамаашро ба шумо фаҳмода метиҳам. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастед дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, Регар, дар ҷамоати Саркор намуна. дӯстони азиз, Саркор намуна. дӯстони азиз, 3 сотиқ замин маслиҳат дорад, ки 4 хона кардагӣ ҳастад, ки бо ремонтҳои замонавӣ. 3 сотиқ замин, 4 дархона бо ошхона, баня, кухни, калидор, чой, лӯби ангури, ҳавлиш, ҳамаш мақсад битон, брӯчатка, чиндагӣ. вай хона сӯз. хона мегӯяд дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 385 000 сомонӣ. ҳамин хел маълумот соҳибшон мондианд. 385 дар шаҳри Турсунзода, Саркор намуна. бо метавонед ки дӯстони азиз маълумотҳои аниқ ва пурраша аз рақамҳошон занг зада худатон ҳамаша пурсед. маълумоти пурраша аз худашон барои маълумоти хона хела камай. инами рақамҳои дастишон марамад занг занед, бо қимати маълумотша гиред. ва дӯстони азиз, шахсоне ки ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ доред, квартира, замин, мошин, ягон техникаҳо, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ бошад, хоҳед ки реклама кардам, дар рақамҳои 885 12 20 20 WhatsApp, имо, Telegram-да роҳӣ кунем ва реклама мекунем. хоҳиш мекунам ки лайкҳои бепул занем ва навори моро дар рафиқото силкаша поделишаш кунем.
мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар деҳаи Кӯлободи Дуда қарор дошта дӯстони азиз. 5 сотиқ замин маҳсулат дорад ки ду хона кардагӣ аст ки хонаҳои баракай барои зиндагӣ дӯстони азиз барои зиндагӣ мешавад. Ду хонаи барак документош мегӯяд ҳамаш мегӯяд ҳастагирди хона маҳкам дӯстони азиз. хоб хона мегӯяд тавира бе ягон камбудиш. хай бо бадили хитон бо ҷое ки бисёр маъқул нест мегирем мекунем. дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила ва савдош мегӯяд дар назди хона. оиди хонаи Ёвон буда мақсад деҳаи Кӯлободи Дуда агар ягон маълумот кунем дӯстони азиз рақамошон мондагӣ аст ина марамат карда занг занем маълумоти пурраша гирем. кадоме ки дар навори мо агар хонаи маъқулӣ ки наёфт ё ки замин ё квартира ки хонаи ҳавлӣ дар комментарӣ наст ки аз куҷо дар кор ҳастем дар видеои оянда пешкашаш мекунем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино рӯпарӯи бозорчаи Зарафшон дӯстони азиз. то хонара мегӯяд 400 метр. духонага квартира аст ки дар шашум ошона қарор дорад дӯстони азиз. ба фикрам доми шаш ошона аст 50 квадрати метр. лифт мега дора соҳибшон бо хайхтона маша аниқ када мегирем. шаҳри Душанбе ноҳияи Сино хоб пеши рӯпарӯи бозорчаи Зарафшон. то хонара мегӯяд 400 метр аз роҳи калон. ду хонага шашум ошона доми шашона аст 50 квадрати метр. ремонтои замона дӯстони азиз. дастрошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 475 000 сомонӣ боз муомила дорад. ин нарха ҳамин соҳибхона мондагӣ аст дӯстони азиз. ба рақамошро мондагӣ ватсапам дорад. шахсоне ки мехарем барома занг занем маълумоти пурра аниқша хитон гирем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар ҷамоати деҳоти Кали Марс гуфтагӣ аст соҳибшон Кали Марс. бо хай дигаша хитон мепурсем. дӯстони азиз 8 сотиқ замин маҳсулат дорад ки ду хона кардагӣ аст ки якта баня якта кухнича хобат додагӣ хонаи барақ. хонаҳо мақсад боло шондагӣ бардоштагӣ хай рангбор ремонтоша хитон мекунем. дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомон. 100 000 чанд сомони дига буда бурӯш мон дига намехел нависем. хай мо 100 нависем бо хайхтон дига маълумотша аниқ када мегирем. тоқа суми хоила мега ина рақамошон мегафон. ягон савол тумоша ягон маълумоти иловагӣ марама занг занед. дӯстон азиз бозам мегӯям кадоме ки дар навори мо агар хонаи маъқулиша ки наёфт ки квартираи маъқулиша ки ҳавлӣ фурӯша дар комментарӣ нависед ки аз куҷо ба шумо дар кор ҳастем. мо агар ёфтем дар видеои ояндао бо мақсад пешкаштон мекунем. наёфтем хай бо ждат мекунем. фақат дар комментарӣ аз куҷо ки дар кор ҳастем нависед пешкаш мекунем. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат пеши гандум бозор гуфтагӣ аст соҳибшон. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат пеши гандум бозор. дӯстон аз дига маълумотша хитон мепурсем. срочна мегӯяд фурӯша пешида мақсад садиқ мактаб ҳамачи бузург ҳаст. хоб дӯстон азиз сехонага квартира аст ки дар 7 ошона қарор дорад 82 квадрати метр. хоб лифт мегӯяд дорад доми нав дӯстон. адрес шаҳри Ваҳдат пеши гандум бозор пеши садиқ мактаб бузург ҳаст. хона бо ремонтҳои замонавӣ таъмин ҳаст бо шароитҳои беҳтарин. дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 550 000 сомон ки боз муомила ва савдо дар назди хона дорад. марҳамат аз шаҳри Ваҳдат бисёр квартира хоҳиш кард. ҳамин вариант мақсад ғалтид ба шумо расондем. агар шумо даки маъқул бошед марҳамат карда занг занед. ва касоне ки ҳамхали квартираи фурӯшӣ ҳавлӣ фурӯшӣ замин мошин хона чизе ки барои фурӯш доред хоҳед ки реклама кардам дар рақамҳои болода рӯй кунед. мегзарем ба ҳафтум ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ аст дӯстон ки қарор дорад дар лучоб дар тарафи варзод мешавад ё ки намадан он тарафи рӯдакӣ мешавад. обшумо аз Душанбе берунай тарафи ба фикрам варзод мешавад тарафи теппаҳо кӯҳҳо ноҳияи лучоб тарафи лучоб. дӯстони азиз 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки временка дорад гирдванашда одамо зиндагӣ доранд. хоб хай мақсад ки дар инҷа мақсад хона мекунем хитон ба дилтон нархаш 45 000 сомонӣ аст бо хати хитон гап безед тарафи лучоб. ин дӯстон аз шаҳр берун аст тарафи ба фикрам варзод тарафи рӯдакӣ мешавад. кадоме даки дар кор аст на бо рақамошо мондагӣ занг занед ҳамаша аниқ када гирен марама. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. хона мегӯяд наздикии мошинбозори ноҳияи рӯдакӣ мегӯяд қарор дорад.
دوستان عزیز 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 хона кардагӣ аст ки хонаи дуошона аст ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ роҳи калон достони аз ҳоҷатхона ошхона баня кухни ҳама чи опшн дорад ва хеле хай расходам кардагӣ ҳамаи ҳуҷҷатош мегӯяд ҳамаи қаророш ҳаст достони азиз боз мегӯяд як 22 намуд мекард дарахтони мевадиҳанда мегӯяд гелос нок себ анор шафтура ҳама чи опшим дошта хона мегӯяд дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 580,000 сомонӣ бо муомила дорад нархи ҳамин хона 580 бо савдо муомила дошта оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед ягон савол дошта бошед агар бояд аниқ кардатон дар рақамҳои поёмда занг занед дӯстони азиз ивазам мешавад мега ба хонаи ҳавлигӣ ки аз 6 сотиқ мега боло бошад даст дар дуруни душанбе бошад мега дар михел вариант алиш мешавад болоиш мегӯяд маслиҳат мекунем марҳамат ягон саволтон бошад дар рақамҳои поёмда марҳамат занг занед мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри бухта шаҳри қурғонтепа назди донишгоҳи носири хисрав дӯсти халқҳо дӯстони азиз пеши бозори нихӣ духонага квартира аст ки дар 11 мошина қарор дорад 54 квадрати метра хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ об свет ремонтош дӯстони замонавӣ аст пеши бозори нихӣ садиқи аминҷон мактаби мақсад русӣ супермаркети ваҳдат стадиони варзишӣ масҷид ҳама чи дар пешаш аст дӯстони азиз дом мегӯяд 11 ошона аст дар 11-маш қарор дорад хай дар сураташ лифташ тофтаст намедонам бо чӣ хел кор мекунад бо аниқ када гирем нархи квартира 355,000 сомонӣ аст ки боз муомила дорад нархи ҳамин квартира 355 савдо муомила дошта оиди квартира дар шаҳри бухта буда шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволо иловагӣ рақамҳо шумодаги аст марҳамат занг занед маълумот гиред хоҳиш ки лайк азед навро то охираш тамошо кунед мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар деҳоти уртабус дӯстони азиз дар шаҳри ҳисор ҷамоати деҳоти уртабус 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 хона кардагӣ аст ки хонааш коробка сохтмонаш нопура дӯстони азиз дар хона қатъи калидори ошхона баняш ва нархаш 110,000 сомонӣ аст боз муомила дорад оиди хона ягон маълумот хоҳед ягон саволо иловагӣ рақамҳои соҳиб шумодаги аст марҳамат кунед занг занед маълумотша гирем дӯстони азиз кадоме ки ҳамхари хона замин квартира мошин чизе ки барои фурӯш дорад хоҳад ки реклама кардам дар рақамҳои болобуда 865 12 20 рӯй ки реклама мекунем мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри кӯлоб дар маҳаллаи кирпичзавод гуфтагӣ аст соҳибшон 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардагӣ дӯстони азиз ки хонааш коробка аст болош пӯшондагӣ яъне ки рангбуруш нопурра 14 хона дӯстони азиз дар мақсад ки маҳаллаи кирпичзаводи шаҳри кӯлобда нархаш 130,000 сомонӣ аст ки боз муомила ва савдо хона хай бо сменблокадӣ кардагӣ оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволо иловагӣ рақамҳо шумодаги аст марҳамат занг занед маълумоти пурраша худтон гиред мегзарем ба 12 ҳавлии фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар ҳазрати маълум гуфтагӣ аст соҳибшон шаҳри ваҳдат ҳазрати маълум ҳамин хел маълумот соҳибшон наистиянд дӯстони азиз 2.5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 хона фундаментош рехтагӣ тайёр дӯстони азиз гирдаванашуда одамо зиндагӣ доранд алиша ба мошин мешавад метавонед ки вариант пешкаш ки нархаш 105,000 сомонӣ кавтар сангу пангу хокидем хеле корош овардагӣ ва фундаментош баланд рехтагӣ ду дар хона кадӣ ва нархаш сумаки 105,000 сомонӣ алиш ба мошин мешавад рақамҳои мегафони соҳиб шумодаги аст дӯстони азиз шахсоне ки мехаред ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин фаҳмидан ина марҳамат када занг занед дӯстони азиз хоҳиш мекунам ки лайкотон хела систай лайкҳо разанед чизе ки хонае ки дар кор аст барои шумо нависем дар видеода пешкаштон албатта мекунем мегзарем ба 13 хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон сӯшнаи қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ дар маркази район шояд кадом кӯчадаи кадом маҳалладай ин наша нафтем барои худтон занг занед аниқ када гирем 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 6 хона кардагӣ аст ки бо ремонтҳои замонавӣ ва хонаи душона дӯстони азиз душона хона гирди хона маҳкам рӯи ҳавлии брӯчатка чидагӣ ва бо ҳама чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад хонаи душона дар ноҳияи ҳамадонӣ дӯстони азиз ремонти нав кардагӣ
дӯстони азиз, аз ҷиҳат мақсад кондитсионери холодильники қолин ҳама чӯш қатиш месад мега дӯстони азиз срочно фурӯшӣ ҳастаем ва нархи хона бошад 390,000 сомонӣ ҳастаем боз муомила доштаем. Ина аз тератури ҳамадонӣ бисёр хоҳиш кардаем бари шумо ҳам хона ягон савол доста бошед ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар марҳамат карда занг занед. мегзарем ба 14-ум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастаем дӯстон срочно. хона қарор дорад дар ноҳияи Хурӯсон дар деҳаи ҷавонӣ. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 хона кадагӣ ҳастад дӯстони азиз ин хали хонаҳои барак ва ин хали хона ва нархаш мега 190,000 сомонӣ ҳастад боз муомила дорад срочно фурӯшад дӯстони азиз. ҳам хонаи баракӣ дорад ҳам хонаи хел калонам 190 та муомила доштаем. дӯстон аз гирди хонааш пол ниҳоят маҳкам аст гирди хонада одамо зиндагӣ доранд хай ремонташ средния барои зиндагӣ мешавад. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволои иловагӣ рақамҳо шумодагӣ ҳастад марҳамат занг занед маълумотша гирем. кадоме ки хонаҳои фурӯштора замин квартира мошин ягон техника хоҳад ки реклама карданд дар рақамҳои болодаи 20 реклама мекунем. лайка занед. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои